Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Шахеле ки мебинед саҳар рӯз кати модарҷонам ба мо мехел ордов тайёр карданд. Бисёр кӯдакҳо хостанд ки ордов тайёр кунам. Барои модарҷонам саҳар барвақт хеста ба мо мехел ордови ба маззаак тайёр кардагиянд. Бо саҳари кати камтар хоншурбо дохтанд ки ishtobi бибима рафта хабар гиранд. Бибим хонаи ва амамда меистад. барои ҳаваё хоншурбо тайёр кардем. Ассалому алейкум, апаҳои азиз, хоҳарои азиз, номи ман Манижа. Ман залатой директор компания Faberlic. Ҳамаи шумо апаву хоҳароине ки дар хона мешинед, дар ягон ҷо кор намекунед бо кӯдакҳои майда, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 500 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд ва ҳамаи онҳо маошҳои хуб мегиранд. агар шумо хоҳишманд бошед, рақамҳоямро дар экран мегузорам, нависед, тавассути WhatsApp, имо хушрӯкада мефаҳмонам. дар ин ҷа ягон пул вылажид намекунед, балки пул кор мекунед. касоне ки бовар намекунед, канали ман ҳаст, Манижа Залатой директор навистагӣ даромада бинед. тӯли 2 сол аст ки ман дар компанияи Faberlic кор мекунам, маошҳои хуб мегирам. аввалан аз худованд талаб кунед ва баъдан бисмиллоҳ гуфта корро оғоз кунед. ман тонистам, ҳатман шумо низ метонед. духтарои пишакчак бинен чӣ хел пишакчаи оромона. имрӯз хонаи амам омадем. духтарашон хеле массажгар будиянд. ман ҳамин чанд сол буд ки ҳамин кифтом дард мекарду, хеле дастама боло бардошта наметонистам, кӯдак бардошта наметонистам. барои ҳамин 1-2 рӯз шуд лечение кардистем, ҳамин массаж, ҳамин кифтома камтар кушода кунад гуфта то рафтанама. якбора ҳамаи проблемаҳои ҳал кунем дар ин ҷо, баъд бо Россия мерем. пишакчак бинен чӣ хел хушрӯякай. имрӯз дуюм рӯзи яку курс мешад, дуюм рӯза массаж кунад. 1-2 рӯз дига биям ба сай рости ҳамин массаж мекунад, баъди беҳад ҳама ҷо дард мекунад. хостем ки имрӯз камтар пасудоҳоя ба шумо нишон диҳем. ҳамин пасудоҳои ҳамаш новинка, баъзе пасудоҳои омез ҳам ҳаста дар ин ҷа. нархоша бинен ако скидка кардян 1400 боло, 1400 бо поён. ина иноша бинен 1200 чанд сомонӣ. ино ҳамаш нархи тоҷикӣ кати навистагиянд. имрӯз хела ҳамин ҷои пасудоҳоя тамошо кардем ва хостам ки барои шумоям ҳамин хел нишон диҳам. анин касролоя бинен 1600 сомон. ҳамаш хеле сифатошон нағз, сифати бад не. баъзеш 6 дорад, баъзеш 8 дорад, ҳар якташ ба худашон нарх дорад. ино ба фикрам омез 1345 сомон бинен. свети розӣ якаш чӣ хел хушрӯй. ман насиби иншалло аз ҳамино гирифтаниам барои хонаи худама. анин дега мебинед 300 чанд сомон яки калонаш. ҳамин ҷои пасуда медарои хаёл мекунӣ ки ҳамаи ҳамина барои худат харид. беҳад чизои нағз дорад бо сифатҳои аҷоибот. ҳозир бо пасуда баровардиам, пластмасси сахтай, намегӯя ки пластмасса ранги шишаборинай, бо нархашам қимат меким. ино мебинед тортгиракан ино ҳамаш. баъд ина ин пластмассоя гуфтам якбор бинен ку чӣ
хел пластмасси сахти хушрӯяда, ино ҳеҷ чӣ намешавад барои ягомчи гирифтан зура ино. Ман бисёртар посудаи вай гули пахта дорад ку ҳамон маҳқул. Ният дорам ки гирам баъд барам Россия. Барои иду барои ягомчи чӣ хел хушрӯяда дастархонда орометӣ. Ин тарафаш фақат ҳамин чизои пластмасси будай. Ана ин наборо 3000 чанд буд нархушда, 3700, 3900 зиёдтар. Як ҳамин набори вайш чанд тагаш, чанд персонаш. Бо як чизига духтаро дидам, барои кухня ҳаст ку ҳама чизаш ордгирак, шакаргирак, тамоми чиз дорад. Ҳамин хел хушрӯ ваям ҳамин хел 1800 буд ёки 1500 сомон буд. Пластмасси будак ваё. Аз ваям гирифтаниям. Ана набинед нашам чӣ хел хушрӯяй. Ҳама ҳамино аз 3000 болоян. Ҳамаш ҳамин хел набор чанд тага аст ку чанд одам дар мебарад гуфта ҳама халиян. Ана ино барои бакал мондан. Инош барои қошуқ мондан поёнашда. Метавонӣ ки отдельно харид кунӣ. Дарунаштам қошуқчако чизакота монӣ. Ани 47 сомон барои лагомчи мондан қошуқ ёки лопатка мондан хушрӯй. Ана иное гуфтам духтаро бинем. Ана мин серия зартуш беҳад маъқул шуд бо инамин серия. Ҳама чизаш ай худашай. Да кухня мемонӣ аҷоиб хушрӯ метавад да кухня. Тортгиракам дорад, шакаргиракам дорад, ордгиракам дорад. Маслаам мегирӣ ку хали ҳамаш ҳаст як набор. 1500 болояй ба фикрам нархош. Инош мумкин бо арзонтар бошад, лекин нархои иное надидем. Ай магазин баромадем, як-ду чӣ харид карда гирдем барои хоная. Бозӣ бошад хона рафтисем. Хайр духтаро, дар амони худо бошед. Худо нигаҳбонатон.